дуруд дӯстони азизу арҷуманд, ҳар як шуморо ба канали замон нуқтатиҷи хайрамақдам мегӯм ва ба як шумо хушрӯи рӯзгора таманно дорам ва таманно мекунам ки ҳар лаҳзаи умратон хубу хушу зебо бошад ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ва албатта ки мо ҳам талош мекунем ба хотири боз ҳам роҳат будани шумо беҳтарин маводҳоро гузошта бошем ва маводҳое гузошта бошем ки шумо аз он ғизои маънавӣ баҳри худатон гирифта бошед. дӯстон, рафиқон ва азизоне ки ҳамин ҳоло бо мо ҳастанд ва моро ҳамроҳӣ мекунанд, пайгирӣ менамоянд ва ташаккур мекунем, сипос мегӯем ба он нафароне ки бо мо ҳастанду моро пайгирӣ мекунанд. албатта ки талоши мо ҳам ба он аст ки то шумо хушҳолу хушнуду хушрӯз бошед. боқӣ ба ҳамаи шумо саломатӣ, хушбахтӣ ва хонободӣ таманно дорем. хуш бошед.